Ё вай, ки калона? Таваллуд чанда? Таваллуди ман 99. Значит, ма калонум, ма 97, ма 2 сол айда калонум. Ина 2 соли бародарам ма калонам. Катяҷон. Овозон рафтеса? Занг мезананд, блинози. Катяҷон, охи ту мега, а чи Мадинаҷон, ма як суруд хондагиам ку, Мадинаҷони мани. Давай ку, ҳамун суруди Мадина та буги, ҳамун суруд бисёри баъд ганда мода шуда дар ТикТок, ман дида будум. Ман намедонистам, ки тамафҳум мешавад. Ура, ози клип меброрам ба қариби, вообще маймуни бад меандаги клипо. Чия, рафта студия запись кардиша? О, беҳад, беҳад. Ӯ кор буд чӣ ба? О, қати ӯ шинос шидем, мо занг бачаи тоғоя. Яъне, бигиша. Ба кӯча меравӣ, ба ҷонак рута, ба кӯча меравӣ, ба ҷонак рута, ки дилма бурдаи, бовар ки духта, ки дилма бурдаи, бовар ки духта. Рӯи моли сари ту ҳазор гул дора, рӯи моли сари ту ҳазор гул дора. Ошиқи ширин духта кишти бобота, ошиқи ширин духта кишти бобота. Ту Катя ҷони мани, ороми ҷони мани, ту Катя ҷони мани, ороми ҷони мани, бо ман бимонӣ, дӯстат медорам. Будь со мной ты, люблю тебя. Сурудои беҳтарин, аҷоиб бад бахто. Ҳамин суруд гандам омад, дар ТикТок ҳам бисёр дида будум. Ман рости гап, хеле дар Ютуб надида будум, ТикТок да бисёр мода. Ин дар байни бародарои Ӯзбекистон да ганда мода даштам, фаҳмидӣ? Мо бисёри бад қабул кардам. Узбеко да бисёри бад дида бошад. Ман аҳамият додум, где-то сиву чанд ҳазорта ҳамин видео буда дар ТикТок, сиву чанд ҳазортаи бадаан осумеда. Ай Тоҷикистон ман ягонта надида будум, ки ҳамин мисол байни тоҷикида ҳама одам видео карда бошад. Ман ягонта надида будум. Беҳтарин, аҷоиб.